ҳамагӣ 300 метр аз роҳи калон ҳавлии фурӯшӣ дар 112 микрорайони шаҳри Душанбе ва медонед боз чӣ хубӣ дорад ин ҳавлӣ. Агар пулои шумо камтар бошаду шумо мошин дошта бошед, марҳамат, мошин болои пулам қабул мекунад. ҳавлӣ канализатсияам дорад, ҳуҷҷатош 100%. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. ҳавлӣ дар 112 микрорайон ҷойгир мебошад, ноҳияи Сино. Аз ин тараф масҷиди Мехқалон, инҷо супермаркети Релакс, KFC ва аз ин тараф кафеи Суман. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хона тақрибан 300 метр. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем ҳама раҳо то ҳавлия асфальт кардагӣ ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ иборат аз 3 сотиқ замин. сарҳади ҳавлӣ то мана ҳамин бассейнчара мебошад. дӯстони азиз, замини 4 кунҷа 3 сотиқ иборат аз бинои асосӣ ки дар ин бино 5 дар хона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва аз ин дар медороем бо 3 ҳуҷраи дигар, ошхона ва ҳаммом. хонаҳоро якта ба якта ба шумо нишон медиҳем. нархи ҳавлӣ бошад 1,111,000 сомонӣ, $120,000. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. боз хотир расо мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест, аз мо танҳо реклама. дар ин ҷо коридор чӣ хеле ки мебинед, аз тарафи дасти рост як веранди калон ҳамчун ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо чорум ҳуҷра, ҳуҷраи хоб ва панҷум ҳуҷраам низ ҳуҷраи хоб мебошад. ва баъди панҷум ҳуҷра дар ин ҷо ошхона ҳаст ва дар дохили ошхона дари ҳаммом. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Dom TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.